иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин. Минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо ки босифатанд метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пасттарин низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. Суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. Телефон барои маълумот 92 730 77 70. ассалому алайкум ҳамдиёрони арҷуманд. нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ ҷузъиёти баъзе аз кирдорҳои ҷиноятӣ, ҳуқуқвайронкунӣ, ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ ва корбарии милисияро ҷиҳати таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, ҳифзи ҳаёту саломатӣ ва моликияти шаҳрвандон, пешгирӣ ва мубориза бар зидди ҷинояткорӣ шинос менамояд. дар студия бо шумо Моҳрухсор Таваллузода. муомилоти ғайриқонунӣ бо асъори хориҷӣ сабаб шуд, ки мақомоти корҳои дохилии ноҳияи Зафаробод нисбати сокини ҳамин ноҳия Ғайбуллоев Ғулом соли таваллудаш 1987 парвандаи ҷиноятӣ оғоз намояд. амали саррофӣ, яъне баръаъло машғул шудан ба иваз кардани асъори хориҷӣ ба гумонбаршуда нисбат дода мешавад, ки дар қадри роҳ дар назди гузаргоҳи сарҳадӣ воқеъ дар кӯчаи Истаравшани ноҳияи Зафаробод ба муомилоти ғайриқонунӣ машғул шуда ба шахсони ба тафтишот номаълум додугирифти асъори хориҷиро амалӣ кардааст. ин ҳолати қонунишиканӣ ба наворҳои видеоӣ ва нишондоди шоҳидон тасдиқ ёфтааст. кирдори саррофи сарироҳӣ Ғулом Ғайбуллоевро мақомоти милисия бо моддаи 286 кодекси ҷиноятӣ бандубаст намуд. новобаста аз таъкидҳои ҳамешагии роҳбарияти давлату ҳукумат ҷиҳати истифодаи сарфакоронаву боинсофона ва мақсадноки нерӯи барқ ва ба таври қатъӣ пешгирӣ кардани исрофкории он ҳамзамон аз ҷониби гурӯҳҳои корӣ бахусус кормандони вазорати корҳои дохилӣ доир намудани корҳои фаҳмондадиҳӣ дар байни ҷомеа дар ин самт. бархе соҳибкорон дидаву дониста ба таври ғайриқонунӣ, яъне бо роҳи дуздӣ аз нерӯи барқ истифода намуда ба буҷаи давлат зарари калони моддӣ мерасонанд. дар натиҷаи санҷишҳои мақсадноки гурӯҳҳои кории раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе якчанд ҳолати истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ ошкор гардид. ҳамкоронам дар ин хусус гузориш медиҳанд. ҳамасола бо омадани фасли сармо талабот ба истифодаи нерӯи барқ афзоиш ёфта, баъзе аз шаҳрвандон дар хонаву коргоҳи худ ба истифодаи ғайримақсаднок ва берун аз ҳисобкунакҳои барқӣ даст мезананд, ки ин амали ғайриқонунии онҳо ба буҷаи давлат хисорот ворид месозад. бо мақсади таъмини бемамонияти шаҳрвандон бо нерӯи барқ, ошкору пешгирии ҳолатҳои берун аз ҳисобкунак истифодабарии он ва баргузории корҳои фаҳмондадиҳӣ ҷиҳати саривақт пардохт намудани маблағи истифодаи нерӯи барқ аз ҷониби раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе бо ҷалби сохторҳои марбута гурӯҳҳои кории таъсис ёфта ҳамарӯза рейду амалиётҳои санҷишӣ ва корҳои фаҳмондадиҳиро баргузор менамоянд. аз ҷумла давоми як моҳи фаъолият аз ҷониби гурӯҳҳои корӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе 34 ҳолати истифодаи нерӯи барқ берун аз ҳисобкунак ошкор карда шуд. чунончи шаҳрванд Раҳмонова Баҳри Нисо, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, бархилофи қоидаҳои истифодабарии қувваи барқ амал намуда, муддатест дар дукони тестайёр беҳисобкунак нерӯи барқро ба манфиати худ истифода намудааст. инчунин зимни санҷиш аз ҷониби гурӯҳҳои корӣ муайян карда шуд, ки шаҳрвандон Ҳалимов Додарбек ва шаҳрванд Зувайдов Хулмаҳмад, истиқоматкунандагони шаҳри Душанбе, дар манзилиҳои истиқоматиашон беҳисобкунак аз нерӯи барқ истифода бурда, бо ин амали худ талаботи қонунгузориро дағалона вайрон карданд. вобаста ба ҳолатҳои мазкур нисбати номбурдагон тибқи талаботи моддаи 382 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда нисбаташон чораҳои таъсиррасони қонунӣ андешида шуд. вобаста ба ин аз кулли шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад, ки аз нерӯи барқ сарфакорона истифода намуда бо саривақт пардохт намудани маблағи истифодаи он ва пешгирии ҳолатҳои берун аз ҳисобкунак истифодабарии нерӯи барқ дар таъмини истиқлолияти энергетикии кишвар саҳми худро гузоранд. бо
با مقصد کاهش دادن صدمه‌های نقلیاتی از جمله صدمه‌های نقلیاتی با عاقبت مرگ‌آور، رعایت حتمی قاعده‌های حرکت راه، آگاه نمودن شهروندان از عاقبت‌های فاجعه بار و بلند برداشتن معرفت حقوقی شهروندان پیوسته گزارش‌ها پیشنهاد تماشابینان گردیده باشیم هم متأسفانه این برای بعضی از رانندگان درس عبرت نگردیده و قاعده ویرانکنی راه می‌دهند که عاقبت به حادثه‌های ناخوش انجام می‌یابد. گزارش در این خصوص. ҳар як ҳаракати ноҷо зимни идораи воситаи нақлиёт метавонад ба ҳодисаҳои ғайриинтизорӣ нороҳаткунанда хотима ёбад. чунончи дар километри 251-уми шоҳарроҳи душанбе хуҷандчаноқ назди гардиш ба даромадгоҳи ноҳияи деваштич ҳодисаи роҳу нақлиётӣ бо оқибати маргро милитсия ба қайд гирифт. ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи мерседес бенз аломати қайди давлатиаш TG 88 00 EN 02 бобоев Умар Мунавварович соли таваллудаш 1962 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд ҳангоми ҳаракат аз самти шаҳри Хуҷанд ба самти ноҳияи Деваштич ва ронандаи автомошини тамғаи мерседес бенз рақами қайди давлатиаш TG 52 00 KA 02 ғафуров Абдувосид Ворисович соли таваллудаш 1987 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз сабаби интихоби нодурусти ҷойивазкунӣ ва гардиш ба садамаи нақлиётӣ дучор шуда ба ҳам бармехӯранд. дар натиҷа ронанда Умар Бобоев ва мусофири автомошинаи таҳти идораи ӯ қарор дошта зани 65-сола сокини шаҳри Хуҷанд дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасанд ва боз як тан мусофири ҳамин нақлиёт ва ронандаи автомошинаи дигари ба садама дучор шуда ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта ба беморхона дастрас карда мешаванд. нодида гирифтани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ сабаби аслӣ ба садама дучор шудани ронандагон мебошад ва айни ҳол барои муайян кардани гунаҳгори ҳодисаи роҳу нақлиётӣ тафтишоти пешакӣ экспертизаи автотехникӣ таъин намудааст. ҷиҳати баланд бардоштани рӯҳияи варзишӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим бахшида ба рӯзи таъсисёбии милитсияи тоҷик ки санаи 10 ноябр муқаррар шудааст, бо ибтикори роҳбарияти хадамоти давлатии муҳофизаи вазорати корҳои дохилӣ миёни шуъбаҳои дастгоҳи марказӣ ва шаҳру ноҳияҳои кишвар мусобиқаи футбол оғоз гардид. маросими кушодашавии мусобиқаи варзишӣ бо иштироки роҳбарияти хадамоти мазкур оғоз гашт. зимни суханронии масъулин варзишро қосиди сулҳ ва омили солимгардонӣ унвон карданд. қайд карда шуд ки чунин мусобиқаҳо пеш аз ҳама таваҷҷӯҳи ҳайати шахсиро ба тарзи ҳаёти солим ва обу тоби ҷисмонӣ бештар менамояд. гуфтан ба маврид аст ки ин чорабинӣ то арафаи иди касбии кормандони милитсия ҷамъбаст гардида ғолибон ва футболбозони беҳтарин дар ҷамъомади тантанавӣ бахшида ба рӯзи кормандони ин вазорати қудратӣ бо тӯҳфаҳо қадршиносӣ мешаванд. бо мақсади пешгирии қонуншиканӣ дар байни ҷавонон кормандони милитсия пайваста дар ҷомеа бахусус дар донишгоҳу донишкадаҳо ва муассисаҳои таълимӣ вохӯриҳои судманд доир менамояд. ҳамкоронамон аз раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон оиди як вохӯрии мақсаднок дар коллеҷи тиббии инноватсионии шаҳри Бохтар гузориш таҳия намуданд. ҷавонон дар ҳар давру замон қувваи пешбаранда, ободгарони ватан, соҳибони ояндаи миллат ва такягоҳӣ бо эътимоди давлати соҳиб истиқлол мебошанд. дар асоси нақша чорабиниҳои шӯъбаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунии ноболиғон ва ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон ҳафтаи сепаришуда бо иштироки кормандони милитсия, устодон ва донишҷӯён дар коллеҷи тиббии инноватсионии шаҳри Бохтар чорабинӣ доир гардид. зимни мулоқотҳо доир ба пешгирии ҳуқуқвайронкуниву ҷинояткорӣ байни ҷавонону ноболиғон ибрози андеша намуда зикр гардид ки мутаассифона ҳодисаву воқеаҳои солҳои охир аввал хусус муноқишаҳои гурӯҳӣ шомилшавии баъзе аз ҷавонон ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳо ва дигар амалукидорҳои номатлуб аз тарафи ин қишри ҷомеа зиёд ташвишовар аст. ҳар яки моро мебояд баъри пешгирии қонуншиканиву ҳуқуқвайронкуниҳо байни ҷавонону ноболиғон бетараф набуда ҳамкории худро бо мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ равнақ бахшем. дар қисмати дигари мулоқоти мазкур байни иштирокдорон ва кормандони мақомоти милитсияи вилоят мубодилаи афкор, саволу ҷавоб ва пешниҳодҳои муфид ҷиҳати мубориза бар зидди ҷинояту ҷинояткорӣ ва таъмини тартиботи ҷамъиятӣ сурат гирифт. чуноне ки шаҳрвандони ҷумҳурӣ огоҳ ҳастанд, тибқи талаботи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 30 апрели соли 2016 таҳти рақами 207-7
дар бораи тартиб ва талаботи пайвастшавӣ ба шабакаи алоқаи барқӣ ва хизматрасониҳои вобаста ба он аз оғози соли 2019 ба қайдгирии симкортҳои мобилӣ бо шиносномаи шаҳрвандии намунаи соли 2014 ба роҳ монда шудааст. баҳри амалигардонии қарори мазкур кормандони масъули хадамотҳои шиносномавӣ ба қайдгирии шуъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ мунтазам фаъолият дошта барои қабули шаҳрвандон омода мебошанд. бинобар ин аз шаҳрвандони муҳтарам эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки муҳлати ниҳоии ба анҷомрасии қарори мазкурро интизор нашуда сари вақт барои иваз намудани шиносномаи шаҳрвандии намунаи соли 1996 ба шиносномаи шаҳрвандии намунаи соли 2014 ба хадамотҳои шиносномавӣ ба қайдгирии маҳалли зисти худ муроҷиат намояд. ҳамватанони арҷуманд, маълумоти расонидашуда танҳо барои баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон пешбинӣ шудааст. тавре мушоҳида кардед, ҳар амали ғайриқонунӣ дер ё зуд ошкор ва шахси содиркарда аз ҷазо бебаҳра намемонад. то дидори навбатӣ саодати рӯзгори шуморо хоҳонем. хайр. иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин. минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо ки босифатанд метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пасттарин низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. телефон барои маълумот 92 730 77 70.